ассалому алайкум бародарои ғарибам, ҳама каса созен, хубен, саломатион хуба. Бародарои ҷон, фақат ай ҳаматон як хоҳиш барл намекунам ки ҳамин лайк подписат сара биҷиқем, колокольчик канала гирён кунем, бахс ай шумо ҳамиқа дастгирӣ бепул ай шумо ядон ки намерава. ва чиқадар ки гуфтам худам дар Москва қарор дорам бародаро ва курси имрӯза чиқадар ки мебинем 15 сентябр 1000 рубл 165 сомон, доллар 1024 сум, евро 1021 сум. лайк подписат сара фаромӯш намекунем бачаҳои чай ҷону. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. боқӣ сарбаланду обод бошем.